дар замина қарор раис шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар бораи доир намудани озмуни омӯзгори сол 2021 имрӯз аз тарафи сарвазияти маорифи шаҳри душанбе бо иштироки масъулини соҳа, мутахассисон ва ҳайати ҳакамон озмуни даври шаҳрии омӯзгори сол 2021 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 ноҳияи Сино баргузор гардид. Иштирокчии озмуни омӯзгори сол 2021 Лайлӣ Абдулафизова, омӯзгори фанни забони давлатии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 ноҳияи Сино буда ном бурда ғолиби даври озмуни ноҳиявӣ омӯзгори сол 2021 мебошад. Ном бурда то ба имрӯз ба натиҷаҳои назаррас дар соҳаи маориф ноил гардида аст. Ҳайати ҳакамони озмуни касбии соҳаи маорифи шаҳри Душанбе дар аввал аз дастовардҳои ба дастовардаи иштирокчии озмуни омӯзгори сол 2021 Лайлӣ Абдулафизова, омӯзгори фанни забони давлатии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 ноҳияи Сино ошно шуданд. Маврид ба таъкид аст, ки аз соли 2016 то ин ҷониб Лайлӣ Абдулафизова, омӯзгори фанни забони давлатии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 ноҳияи Сино кор фаъолият дошта, ном бурда дар ҷодаи омӯзгорӣ муваффақ гаштааст. Аз рӯи шартҳои озмуни мазкур, аз ҷумла дарси намунавӣ, соати тарбиявӣ, ҳисоботи эҷодӣ, Лайлӣ Абдулафизова, омӯзгори фанни забони давлатии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 ноҳияи Сино ҳунару маҳорат, донишу малакаи худро санҷид. дар ин озмун омӯзгори муассисаи мо Музаррифова Лайлӣ ки дар даври ноҳиявӣ иштирок намуд ва рохат гирифт барои иштирок намудан дар даври шаҳрӣ дар ин озмун иштирок намуданд. Бояд гуфт, ки омӯзгори муассисаи мо оид ба самти таълим тарбия додани насли навра саҳмгузор мебошад. Барои баргузор намудани озмуни омӯзгори сол, яъне ки мо барои омӯзгори муассисамо тамом шароитҳоро муҳайё карда гастем. Озмун дар сатҳи баланд баргузор гашта истодааст. Иштирокчии дигари озмуни омӯзгори сол 2021 Моҳира Мусоева, омӯзгори фанни географияи муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 3 барои хонандагони болоиқат дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ буд, ки фаъолияти номбурдаи имрӯз мавриди таҳлилу баррасии ҳайати ҳакамони озмуни касбии соҳаи маорифи шаҳри Душанбе қарор гирифт. Масъулини соҳа ва дигар мутахассисон дастовардҳои тӯли фаъолияти меҳнатӣ ба дастовардаи Моҳира Мусоева, омӯзгори фанни географияи муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами барои хонандагони болоиқат дар ноҳияи Исмоили Сомониро аз наздик дидан намуд. Гуфта шуд, ки шогирдони Моҳира Мусоева, омӯзгори фанни географияи муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 3 барои хонандагони болоиқат дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар тамоми озмуну олимпиадаҳои соли 2021 иштирок варзида ба гирифтани ҷойҳои муносибу ифтихорӣ ноил гардиданд. Дар озмуни даври шаҳрии омӯзгори сол 2021 тибқи муқаррароти низомномаи озмуни мазкур Моҳира Мусоева, омӯзгори фанни географияи муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 3 барои хонандагони болоиқат дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар ҳаҷми 45 дақиқа дасти худро доир намуда ба суолҳои комиссияи даври шаҳрии омӯзгори сол 2021 посухҳои мушаххас доданд. ҳадаф аз баргузорӣ чунин озмунҳои касбӣ муайян намудани истеъдодҳои арзанда ва паҳн намудани таҷрибаи пешқадами онҳо мебошад. дар ин муассиса аз муассисаи мо омӯзгори фанни география Мусоева Моҳира ширкат меварзанд ва бояд қайд намоям, ки Мусоева Моҳира яке аз омӯзгорони бисёр бо таҷриба, кордида ва ҳамзамон бо маърифату донишманд мебошанд. тибқи арзёбии масъулини сарвазияти маорифи шаҳри Душанбе, озмуни даври шаҳрии омӯзгори сол 2021 имрӯз ба таври шаффоф сурат гирифта, натиҷааш пас аз хулосабарорӣ ҳайати ҳакамони озмуни касбии соҳаи маорифи шаҳри Душанбе дар рӯзҳои дигар муайян карда мешавад.